Мисоли 144 радиусҳои се кура дода шудааст 12, 16 ва 20. Радиуси кураеро биед ки ҳаҷми он ба ҳосили ҷамъи ҳаҷмҳои ин се кура баробар бошад. Ман дар инҷо расми кураро медам бо се намуд радиус. ҳаҷми кураро аввал ба хотир биёрем чӣ буд? 4 тақсими 3 pr куб. P инҷа 3 аст 14 r бошад радиуси кураи мо. се кура дорем, ҳосили ҷамъи онҳо чанд мешавад? аз он якумаш 4 тақсими 3 p зарби 12 куб, аз они дуюмаш 4 тақсими 3 p зарби 16 куб, 4 тақсими 3 p зарби 20 куб. яъне ҳасси инро ман бояд ҷамъ кунам ва баъд аз онҷо радиуси як кураи дигар калонро бояд ёбам мегӯяд. радиуси кураеро ки ҳаҷми он ба ҳосили ҷамъи ҳар се ин баробар бошад. ҳар се ин агар ман ҷамъ кунам албатта хеле калон мешавад. ягон роҳи осон аст, ман бояд фикр кунам ҳозир. яъне ҷамъи ҳар се инҳо бояд чӣ баробар бошад? ба яке аз кураи калон 4 гӯемро бояд 4 тақсими 3 пай r куб баробар бошад. яъне дар инҷо дар асл 4 тақсими 3 p мунтазаман иваз намешавад. бояд чӣ кор кунам? яъне ҳамин радиус ёбам ки ба 12 куб 16 куб ҷамъи 20 куб бояд баробари r куб шавад. ва инро бояд кор кунем. савол хеле хуб. бе калькулятор чӣ кор карда мешавад? ҳамно бояд фикр кунем. математикаро истифода барем. сода карда мешавад ё не? 12 кубро ман чӣ навишта метавонам? 4 куб зарби 3 куб инро бошад. бо 4 куб зарби 4 куб навишта метавонам. 20ро бошад 4 куб зарби 5 куб. ин ба маҷбуро r куб. дар ҳамин ҳамаш 4 куб як хел аст. аз қавс берун гирам чӣ мемонад? 3 куб ҷамъи 4 куб ҷамъи 5 куб. ҳозир беҳтар аст. ин ки камтар осонтар шуд. ва аз инҷо ман ин 3 куб 4 куб 5ро бояд ҳисоб кунам ва ино бояд як рақамро бояд 4 куб 3 куб медонем чанд аст? 81 не 27 бахшиш 27 ин 27 мешавад. ҷамъи 64 ҷамъи 125 баробари r куб. аз инҷо ин чанд мешавад? 189 4 куб зарби инро бояд ҳисоб кунам. 189 ҷамъи 27 216 216 баробари r куб. 216 куби кадом рақам аст? куби 6 аст. яъне ман инро чӣ навишта метавонам? 4 куб зарби 6 куб баробари r куб. ва аз инҷо дар инҷо нависам ман яхнем 4 зарби 6 дар куб баробари r куб аст. яъне 24 куб r куб. яъне радиуси ман баробари 24 аст. бе калькулятор кор карда шуд. 24